исматулло холов овозхони гурӯҳи даргузашта овозадори суғдиён рӯзи 26 январ аз даргузашти неъматулло халилов наворбардори собиқи ин гурӯҳ хабар дод. исматулло холов навишт: аксари таронаҳои шоҳкори суғдиён дар солҳои 80 маҳз бо дасти неъматулло халилов наворбардорӣ ва дар бойгони телевизионҳои вақтии СССР ҳифз шуда буд. ягона нафаре буданд ки дар замони шӯравӣ сабтҳои видеоӣ ва дар лентаи васеи сабти видеоӣ барои шабакаҳои марказии ОРТ ва РТР-и Москва солҳои 1980-1991 доступ яъне иҷоза доштанд. ин ҳам бошад неъматулло халилов буданд. манзурам сабти видеоҳои ансамбли созию овозии суғдиён аз ҷумла сурудҳои сабзак лабиҷу, ман агар мастам, шаҳ муборак, варзо бадара, бибисанам ҷон, суғдиён зебосанам, хазон мерезад ва даҳо дигарро ин марди бузург ба бинандагон сабти видеоӣ намуда пешкаши ҳаводорӣ намуданд. неъматҷон ягона тарғибгари санъати волои Караматуллои Қурбонов ва ансамбли созию овозии суғдиён ва гулшан буданд. ӯ даргузашти неъматулло халиловро як талафоти сангин барои санъати эстрадаи тоҷик номид. худованд ғариқи раҳмат, шоистаи ҷаннат кунад акаи неъматуллоро. омин. Караматуллои Қурбон яке аз ситораҳои тобони эстрадаи тоҷики нимаи дуюми асри 20 моҳи октябри соли 1992 дар рӯзҳое ки дар Тоҷикистон ҷанги шаҳрвандӣ авҷ гирифта буд, дар ноҳияи Ёвон аз дасти ҷангҷӯёни восит номфармондаи қаттоли фронти халқӣ кушта шуд. Караматулло он вақт ҳамагӣ 30 сол дошт. агар умру вафояш мекард, 2 моҳ пеш 29 ноябри соли 2021 Караматуллои Қурбон ба синни 60 мерасид.